Салом алейкум, мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Жеребьевка Лигаи Чемпионон нав сар шид. Дар муддати 1 соат прямой эфир дар ҳоятим 1 соат нагзарда будем. Ҳай дар муддати 1 соат кӯшиш мекунем ки бо шумо ҳам суҳбат бошум. Дар бораи дастае ки бо Барселона меафтад гап занем, ки шансҳои бисёр дорад ва дар бораи дигар дастаҳо ҳам гап мезанем. Онҳо ки дар оянда чӣ мешавад, соперники Барселона мешавад. Мара фаҳмидистем хушрӯ? нишон дода наметавонам бародаро, барои нишон бутум ютуб маҳкам мекунам. ҳати бавария бағалда. Ассалому алейкум брат, айкуҷо тамошо кунем. Ҳамин интернет дар Матч ТВ бизанем, прямой эфир бизанем, всё дар телефона тамошо карда мешавад. Моз дар хона нестам, просто дар компютер тамошо дорам. Ассалому алейкум, айкуҷо тамошо кунем. Матч ТВ бародаро, Матч ТВ. Матч ТВ. Просто ҳозир агар ман нишон тиём чира видеоро маҳкам мекунам. Чӣ дар куре? Қонунҳои ютубам хеле ки чира нишон наметӣ. Баварах. Ҳозир дар инҷа командора нишон доиса ки кадомиш дар як кашфинал биромадан плей-офф да биромадан, ҳозир дар бораи мо гап доиса нишон доиса. Агар ягон савол дошта бошед, савол додам мегирем то ҳоли сар шидани пурраи чӣ қуръакашӣ гуфти гапо жеребьевка. чақа пасар меша. Баъзе сар шидагия просто дар бораи он дастаҳои гап заистае ки ки биромадагия, ки набиромадагия, дар бораи мо гап заистаем. Ҳоли просто ҳозир одама файрод мекунанд, ягон легендаро файрод мекунанд ки Лигаи Чемпиона гирифтагӣ боша, ба ҳамон ду легенда файрод мекунанд. Яташ мегирад, авпара мегирад, яташ авпара мегирад, Лигаи Чемпиона мекушад. ё ду легенда файрод мекунанд, яташ Лигаи Аврупоро мебинам. Ака Барса чида прессинг намекунад? Барса прессинг мекунад ку, просто ҳамаш прессинг намекунад. Видео 11 бозингар тайёр шуд. Сол ҳамин Барса чемпион мешавад имсол. Дар Лигаи Чемпиона гуфта намешавад, дар Лигаи Чемпиона ҳамаи кори шиданаш мумкин аст. Дар Ла Лига точно намешавад, барои ки Ла Лигада уже дигар касо уже дар сари ҷадвалам гуфти гапо. Трени Барса алиш мекунам, ё неам хеле ният дорам. Агар бозиёи Барселона хеле безеб рафтан мегирад, то президенти нав интихоб шудана по-любому иваз мекунам, барое ки агар Виктор Фон шава, Виктор Фон яке аз номзадҳои президентии Барселона, агар ҳамон шава, ӯ ваъда додагия ки нақшҳои ма бо Хавиай, так что куман мада дар кор нест гуфт. Уже сар шуд. Радон ты чего Мессиро пас мезанем? Ты худо медони Месси беҳтарин вай нападаиш надорад. Бародаро пасзанӣ дигар гапай, пасзанӣ дигар гапай. Танқид кардан дигар гапай. Фаҳмидистен? Пас задан нову гудако пас мезанад, қати Роналдо сравнӣ мекунанд. Аммо то што ҳамчун мухлиси Барселона он бозиро тамошо мекунад, ҳамун статистикаро ки нигоҳ кардам, он бозиро мегӯм ки ки безе боз мекунад. Ман танҳо Мессиро гуфтагӣ нест, гузаштарам гуфтагим, дар уҷа Гризманро вақти охир ҳамаша мегуфтам. Ай вақти охир Гризман бозӣ соз шудагия. чизе ки гуфти гапо аён аст, хто медонад. Ба Месси прессинг зур мекунанд, Месси хати прессинг намекунанд. Ла Лигада чемпион мешавад, мебинем. Сози шеф мешавад, раҳмат. Аз шумо пурсем, одамои нав омада, ҳама каса салом. Ҳош дад мекунем. Уже сар шид. Ба худо агар нишонта медодам, просто аз нишон тим прямой эфира маҳкам мекунам. Честно. Камера сини жеребьевка, когда габзан.
من شما را گفتم که از жеребьевка کنیم یوتیوب محکم میکنه بچه شما نمیفهمید این авторский право UEFA полностью канал то محکم میکنه اگر این خیلی میشید همه در یوتیوب прямой эфир میمونده همین خیلی نیست که هیچ کنه میمونه салом алейкум додар то ка ба пеш салом гапот ҳамаш ҳақиқат мебарда брато лайм тв нависед play market программа ҳаст ҳама канал ҳаст дами просто будро интернета матч тв бизан матч тв мебуроя будроин онҷо прямой эфир нест прямой эфир ман намедонам аки варзиш тв барои чӣ нишона метавад и ҳодиса аст ки бояд нишон шуда айди канал даже нишон метавад барои ки дар россия айди канал нишон метавад матч тв футбол 1 با فکر تو میسی میره وای بارسا یا اینکه نه با فکر ما اگر هم خیلی رفتن گیره میره با برای که خچم روی خویش رفتن داره در برای بارسا چنین من هیچ کس بسیار نمیدونم молодец برادر اگه بارسا خطی باروسیا میغلطه انشالله честно говорят вот не честно говорят мара мефро я خطی لیورپول بغلطه یا خطی باواریا просто мара ҳамчун мухлиси барселона кума бинум ка ин бузингаро номус доранд дани момент ам бузингарои барселона номусшон мондаге ай қар ғазабшон он ко када метунам честно говоря манам хеле мефурам ман намефура соперники сиз бухалта бези бай слаби бад мешавам ака шумо қартон мекунам ба месси хатогиёшон мегем мара қар мекунад барои ки барселона бой метавада пофига ки чихе боз мега главни майли чикор мекунам меган главни бубура не ки бой метавам ака инстаграм прямой эфир ки маҳкам намекунам охи дар инстаграм ма ҳеч ка неста ҳеч ка намедонам дар инстаграм ма ака жеребьевка лига чемпионов саршид бародаро гапои ҳамаи шуморо хонда наметавонам барои ки сообщение бисёр меояд ха нигоҳ мекунем ха гӯш мекунем ха боло мекунем так что пешакӣ бахшиш агар ки барса лигаи чемпиононро бигира мумкин месси нарава хай не мумкин ё ки президенти шава ки мессиро қонеъ карда бутона ман мегӯм ки проблема барое ки оз ма шуморо ячи нақл мекунем бо мухлисои месси боз зиқ мешаванда барое ки ҳар як вақте ки ами хабарои месси мебурад ки месси мерава ку ия боҳонае ки барои шартномаи навай шумо ки медонед туистон шартномааш тамом меша просто барои шартномаи калон барои пули калон кардан ҳам хеле хабаро бисёр мебуранд солҳои гузашта ҳам хеле буда барои пули калон кардан ҳам хеле хабаро мебуромад барселона ба бо пули шартномаи калон пешниҳодш мекард бисёри ҳамин гап ҳам мезанам мумкин ҳақиқат дошта бошад короче я легендаи Боруссия Дортмунда файрод кардам ҳамози ҳуй мекунам калтино личига салом ака чӣ хел ман ба личики Барселона зеби месси дани момент истиқлолай истиқлоли сыстали дани момент кия гуфти гапо равшани клоп барса барои месси ака салом алейкум роста ака хабарои бисёрш дурӯғ салом ака жеребьевка кай ба соати 9 жеребьевка сар шидаге уже бародар агар месси нарава дар тобистон метавона шартнома банда главни ози январда номзади президенти барселона мегзара намедонам ё ки барои ки ман як статьяи бовар ки неми қадара хондам ман даҳоятум дар мактаб хеле статья хондагӣ нестем 1 соат статья дар бораи номзадои президенти барселона хондагӣ ба шумо мегӯем ки ту чира медонӣ мара мегӯем шумо чира медонӣ ту ҳама шумо чӣ медонӣ хондагӣ бовар ки бо ба телефон мехонед шумо о мебуронам короче номзади асосӣ барои ҳамин президент шидан Виктор Фон хати Жоан Лапорта фаҳмидӣ Виктор Фонта мада лично мада Жоан Лапорта намефара барои ки Жоан Лапорта пешина давраи қадимски идеои қадимски дороз футбол рӯз ба рӯз иваз мешавад Виктор Фон ҳозира футбола фикр мекунад баъд фикрое ки ӯ мекунад ақидаое ки ӯ гап мезанад ниятое ки ӯ дорад дар ҳозира футбол туғри мегӯяд барои мара мефура Виктор Фон шава ӯ Виктор Фон ки шава кира бармегардона хавира ҳамчун тренер бармегардонад да уҷа баъд бозингарои ламасияро истифода бурда чӣ мешавад агар Жоан Лапорта шава Жоан Лапорта ваъда дага ки агар ман бишам Каутиньоро хати Гризман мефурӯшам ба пули ӯ хати Мино Райола агенти Холланд рафтуомади хуб дошта алоқамандии зур дошта гуфта ҳамиёро мефурӯшам Холланда мехарам мара намефурад барои як бозингар ду бозингарро фурӯшид
Кумон ягон тактики аниқ дора қатъи ҳамон Барса бозӣ кунад. Ҳозир гуфтесам ку тактика кумон дар любой командаи бозӣ накунад 4-2-3-1. Ин дига тактика надора. Ин тактикаи аввал буд. А бача ки мебинад дар хона просто мон мекунӣ. Ака Барса қатъи ғалати Барселона қатъи ки уфтода Лига Чемпионов. Дар бораи футболи тоҷик чӣ гуфтаин дорӣ? Дар бораи футболи тоҷик бародаро вообще ман хабардор нестам. Тамошо фон дурӯғ мега барои интихоб шудан дурӯғ гуфтеса. Агар не хе бигӯем Даврон Раҳимов ҳамаи президентҳо дурӯғ мега. Фаҳмидӣ? Барои ки дар хеле чӣ вазъияте ки Барселона на Холланда харида мешавад, на ҳеҷ кара. Агар Виктор фон шава Холланд ё Неймара ба даста оварда метавонад. Неймара Виктор фон отказ кард, гуфт Неймара намеёрам, барои ки Неймар лучший игрок нест. Неймар пир шуда. Бозингарои ҷавонам мумкин биёрад. Мбаппера ака мехоҳӣ видеои Барса барои ки Каутино дар Бавария дидӣ чӣ хел бозӣ кард. Охир ман шуморо гуфтестам ки спортивни директори Барселона хеле кам беақл буда. Вақте ки барои ки дар лубои шумо агар дида бошед Антуан Гризман паднападаешо бозӣ мекард. Гӯё ки АПЗ бозӣ мекард. Таги ҳамбагар чӣ хеле ки Дина бозӣ кард. Месси ҳам дар ҳамуҷа бозӣ мекард. Чӣ хеле ки дар состав мемонанд ки Месси правый нападаеш. Ба худо дар правый нападаеш ягон мур нест. Фақат центр да. Каутино ҳам дар ҳамуҷа бозӣ мекунад. Педри ҳам АПЗ. Ман намедонам ин 4 АПЗ-ра чӣ кор мекунад. Барои ҳамин вақтша спортивни директор фикр намекунад. Баъд хеле чизо тренерҳо ба азоб мекашанд. Сандро Россели гузара беҳтар. Дигарош намешавам. Ман хондум як статья калон хондагим ба худо дигараш намешавам. Эфир нест ака матч ТВ-да. Ҳаста ина ман тамошо дорам бародаро чӣ хел нест ина. ҳамин Иньеста ҳам Барсада меяд как тренер ёрдам чи Иньеста ҳозираш дар бозӣ дора оянда дар чӣ мешавад худо медонад. Хотирасото мекунем ки дар Лигаи Чемпионои Азия яъне Осиё команда Иньеста ба полуфинал биромад. Дар бораи ҷароҳат гирифтани чӣ дар бораи ҷароҳат гирифтагиё Ансу Фати чӣ хеле ки медонӣ баҳор бармегардад. Агар ҳам хеле хабарҳо ҳаст агар Дембеле травмаш ҷиддӣ боша то палибоми январда Депая мехарам. Ман намедонам ки Депая чӣ кор мекунам ваё daqiqa ҳамлагарое ки дар даста ҳастанд фиг знает. Баъд ки деҷа ауда ҳимоятгар мехарам ба хиёл ҳимоятгар палибом мехарам. Пага видео мебурад обязательно пага видео мебурад. Яки намедонам барои ки мазаи бачаам нестай духтур бурдан дар кора. Хай мебинем па ситуатсию гуфти гапо. Прямой трансляция ссылкаша партиянака. Просто дар интернет матч ТВ бизан, матч ҷудо ТВ бизан худаш мебурад. Ака команда Иньеста пари намедонам агар не парида боша агар не барои ки пари рӯз хондум гуфтам биромадам. Ба фикри худот Барса бояд дар январ кира бихарад. Ба фикри ман Барса айбиғарзи ҳимоятгар ягон каса нахарад. Айбиғарзи ҳимоятгар ҳамин як ҳимоятгари соз бихарад. як ҳамлагарам бихарад мешавад барои ки поздаштаам пура. Як тами ҳамлагар бихарад барои ки Дембеле Фатиоли травма доранд се моҳи дига бозиҳои асосӣ дар пешад. Так што харидан дар кори ҳамлагар барои пула сарф кардан дар кор нест. Трансферҳои асосии тобистонда бояд мешавад. Гуфтестам ку пага ба вазъият мебинам. Якум Лациоро гирифтам. Лацио якум рома. Арал хузура о. Озбески Джезус Лацио. Лацио қад ки беғалта бес. Худо бигӯем ки қати Бавария ғалта. Қати Бавария ғалти. Барселона қати Бавария намеғалта.
Лацио қатӣ Бавария ғалтид, бародаро. Эти команды играли против российских клубов на групповой стадии. Мы их с вами тоже прекрасно знаем. И, может быть, даже Барса қатӣ Барса. просто пожалели Оз бебинем, бесензи. успеха. Дескать, проиграли мы очень и очень сильно. Впрочем, это... Атлетико Мадрид қатӣ ки меғалта, оз мебинем. Атлетико Мадрид қатӣ ки меғалта. И вот это тяжелейший жребий. Короче, Капай Лацио тут кадаги. В данный момент вот да форма беҳтариншо қарор надоранд. Лацио Капакш тут кадаги. Бела ба худо мара гуфтум Бавария қатӣ Барселона биғалта, қатӣ Лацио ғалтид. Хай Ливерпул биқалан. Соперники мадридского Атлетика. Атлетико Мадрид оз қатӣ Ювентус меғалта чи? Да, в прошлом году, например, пал Ливерпуль от Усо Ливерпул галида буд. хотя и был фаворитом, а на этот раз Челси, блядь! Ай, блин, Атлетико Мадрид қатӣ Челси. и это уже одна из тех пар, Атлетико Мадрид қатӣ Челси. Бовар ки бози офигенно мегзара, бози Атлетико қатӣ Челси. Ҳар ди командаҳо ништия кан дани момент ҳарчун дар формаи беҳтарин қарор дорад. Лейпциг қатӣ ки меғалта. Вали прикинь, Лейпциг қатӣ Ювентус меғалта, Ювентуса мепаронад. Ранге ки усол Лион парондишку, мумкин ам хел шавад. Манчестер Юнайтед с другим Манчестер Челси зайни чид, бародаро, тайёритон бинед. с Ливерпулем. Вали Барса набуромада. Жребий Лейпцигу достается тяжелейший. Ҳозир сеюм команда нигоҳ, Лейпциг. Команда, которая кого-то должна бояться. В наши времена у всех было Вали Реал ам набуромада, вот бесне, Лейпциг. мы видим. Ну, Қатӣ Ливерпул. попались Лейпцигу, а попался Ливерпуль. И бози ам ништияк мегзара ба худо. Лейпциг чӣ хеле боша набоша, команда ништияк е. Қатӣ Бавария 3-3 ничия кард. И команда нест, ягон чӣ наметарса. Только что Лейпциг прошел именно английскую команду. Оз Барселона мебурад чи? Сейчас и немного хроменькую. Порто. Порту Оз нигоҳ ки Порто қатӣ Ювентус ё қатӣ Реал меғалта. Чаша о бара команда эсос меғалта омода. Ба асабои ма вайрон наша, асабои ки вайрон наша. Сен-Жермен и на Матч ТВ. Боруссия Дортмунд меғалта. ну и для португальцев, безусловно, это важный момент. Ё Манчестер Сити. По-любому Манчестер Сити меғалта. Свое реноме и не только зарабатывать, но и оставаться самой привлекательной точкой для переезда, например, бразильцев в Европу. Это успехи в Лиге чемпионов. И Капец, қатӣ Ювентус ғалтид. пара, в которой очень сложно будет фавориту. Нынешний Ювентус много пропускает. Это капец, блин. Хай команда эсос ғалтид. Кайф шон. Усола Лион асос гуфта будан, не ки паридан. Крайне сложно. Ну и осталось нам узнать Барселона. самый трепетный момент, но все-таки Ана Барселона бромад бача азиз. понятно, и соперником могут быть либо Дортмундская Боруссия, с которой Барселона играла в прошлом году в группе, либо Пари Сен-Жермен. Ну а тут взаимоотношения мы прекрасно понимаем, какие жесточайшие и какие привлекательные. Итак, Бля, час бит. вспоминаем те самые 6 Пари Сен-Жермен. отыгралась после поражения 0-4 Хай бародаро. в секундах Пари Сен-Жермен. этого невиданного счета. Қатӣ ПСЖ ҳама вақт бозӣ карда мешавад. Севилья. қатӣ ПСЖ ҳама вақт бозӣ карда мешавад. Короче, дальше тамоша он накунӣ мешавад. Севилья қатӣ Манчестер Сити меғалта ё қатӣ Боруссия Дортмунд. Мы с вами узнали. Хай бародаро. Аталанта, которую мы ищем. ПСЖ ҳозир дар бораи ПСЖ кама как гап бизанем. Севилья қатӣ Боруссия Дортмунд ғалтид. Хай ягон та интизор дем. Оли худо бигӯяд ки травмаи Неймар чӣ шавад? Жидаки Барселона бозӣ накунад. Футбольников и в нашей стране, Капец, и во всем блин. мире. Ювентус қатӣ Порто ғалтид. Грозен, но не так грозен, как был Аталанта. 2-3 года назад. Аталанта қатӣ Манчестер Сити ғалтид. В частности, Шахтер, Короче, бародаро.
Короче, гӯш кунед, 100% боварӣ дорум Барса мебара. Манам боварӣ дорум Барса мебара. Аталанта қати Реал Мадрид ғалтид. Хай командаи Аталанта, блин, ман намедонам чӣ бигӯм. Нормальная, чӣ меги дига? Нормальный команда ғалтид. ПСЖ. Бозии Барса ва ПСЖ чӣ хел мегзара? Ака то вақта худо медонад чӣ гап мешавад то баҳора, барое ки то баҳора бисёр чиз нӯшиданаш мумкина бозингаро травма мегира. Ба ҳолати ҳамо командо худаш да метонед. Десе мо пеш ягон чӣ гуфта наметонед. Дани момент ПСЖ ништяк. Не ки Дина дар Лион бой додам. ПСЖ Дина дар Лион бой дод. Дар Лигаи Чемпионов ҳамаи корш данаш мумкина. Барселона ПСЖ наметарса. Барселона ПСЖ наметарса. 3-4 боре ки бозӣ кардагиам фақат Барселона ғолиб омадагиай. Ай группа буромадагиай. Так что командаи нағзе. Барселона хича мефаҳма. Ага лучи якашфинал командаи зура парони чем як чорфинала тра парона. Якашфинал командаи зура мепарони баъд гуфти гапо баҳо метем ки оянда да бозӣ карда метонам хушӯё наметонам. Ё ки хубуш якашфинала уже пара. Агар натона барое ки уже всё. Бавария чи? Бавария қатики ғалтид ку? Бля, ёдам биромад бо. Бавария қатики ғалтид. Латсио. Бавария қати Латсио ғалтид. Бозӣ кай меша қат ПСЖ? Бозиё баҳор намешава. Весной гуфти гапо. Миранчук против Реал бозӣ мекунад. Чӣ фикр дорӣ ака? Миранчук аз Дани Мамед чизи мавқеи асосӣ надорад. Дар Аталанта ол бо коронавирус шидагиа дусе бозӣ пропускат кардагиа. Так что мо боварӣ надорам ки то вақта Миранчук дар основной состав медуре. Хай ира вақт нишон метиҳад. Реал мебуре. Ишам худо медонад Реал мебуре. Леки Реала Аталанта ранги соли гузашта хеле зур нестай. Ана Ювентуса бахтиш баландӣ кард. Ҳамин Манчестер Сити қатики ғалтида ҳамия надодум. Ливерпул қати Лейпциг ғалтид. Короче, бародаро, инами хеле ПСЖ. Бо чӣ гаптон занам? Фатӣ то вақта иншоаллоҳ соз меша. Оқибати Барселона чӣ меша? Оқибати Барселонара дар трансфери зимистонраи дандаркора. Оқибати Барселона фақат президенти нав ҳал карда метавонад. Барое ки ҳозир бе президента ягон кас ягон чӣ ҳал карда наметавонад. Барои ҳамин мо январ интизор мешавем. Ба хиёл 4 январ мегзара интихобот. Ҳамон вақт даба мебинем чӣ гап мешавад. Ман-Сити Боруссия Мюнхен. Не Манчестер Сити қати Боруссия Мюнхен Гладбах ғалтид. Нормали. Манчестер Сити да нормали ғалде. Блинкабе. Севилья Боруссия Доро, Аталанта Реал Мадрид, Лацио Бавария Мюнхен Гладбах Манчестер Сити. Ина бародари азиз. Яка Барселона ба гуфти мебра. Барселона ба гуфти ман иншоаллоҳ меброя. Иншоаллоҳ. Яка агар бозиёи динангиш боша хати Леванте ку да ҳач намеброя. ПСЖ Леванте нестай. Ҳара игрокои доран ки бозира худаш ҳал мекунад. Агар да Барселона як одам боша Месси бозира ҳал кунад, да ПСЖ дусе одам ай. Неймар ай, Мбаппе ай, да уҷа даже Сараби ам бозира ҳал мекунад. Ди Мария ай да уҷа. Короче, бозингаро бисёр ай гуфти гапо. ура агар Фати соша Фати против Мбаппе Барса тренерш алиш кунам базур меша. Ина шумо бародаро тренер алиш кун. Ози любой тренера биёре ози Барселона да вақти нав созшавия, фаҳмиди? Чанд қа футболиста фурӯхт, чанд қа футболист харид. Аз нав соз шидеса любой тренер ки Куман бахча состави голям чӣ кофтиста? Состави соз кофтиста. Барои ҳамин капец. Манчестер Сити. Хайним хеле. Чо мекунем бародаро? Хайр хуш мекунем. Ёки бо гап мезанем. Барои ки
Ози дар канали 11 бозингар видео мебурад дар бораи Месси хати Гвардиола. Так што ҳама каса канали 11 бозингар мепарем, видеоро интизор мешем. Дар оҷа як чизи информация ништияк буромадаги. Ҳамин Тринкау намеша. Тринкау намеша, рост меги. Барселона Барсара игрокш бисёр. Дембеле соз шава иншоалло та он вақта травма надошта боша. Барселона главни Пике соз шава, главни Зашиннико соз бошанд. Яро ҳамашон ку то вақта иншоалло ҳамаш соз меша. Зиқ нашин бародаро. ПСЖ-ро рахна карда мерем. Пике кай ки карьераш тамом кард, ба мета. Ака да январ хавӣ меяд? Не, намеяд. Мумкин тобистон да бияд. Агар Виктор Фон тренер шава. Ё ки канали дигари чия? Шумо намедонед канали дигари маро бародарон 11 бозингар. Барса ба фикри бояд кадом ҳимоятгара хара. Ба фикри ма бояд ами Рудигера ай Челси мехарид. Ҳавасманд будан бояд ки отказ кардан ай Рудигера. Он зашини ништияк буд. Ма хирсанаш дадам ки амро мехара. Ака Гарсия ра мега Гарсия ҷавон айне ки топ ҳимоятгар нестай. Ҳамон Гарсия ай Араухо ай Мингес ягон фарқият надорад. Ё ки ай Тодибое ки оз да иҷора да ки қарор дорад да Бенфика. Жеребьевка. Барселона трансферизм. Жеребьевка Лига Чемпионов уже тамом шуд. Майли бародаро, боқӣ дар амони Худо. Барселонаро дӯст дорем, Барселонаро боварӣ кунем. Топ ага.